Ака Муҳаммад Иқбол ба худо гап то надорум не ки Данию Фархора ҳамаша гуфтанд то не ки ба худо қасам амниятиё ҳамашу ҷои бас кардиян ҳамаш ариза нестагиян ба худо. Алё замин Ятимов фикр кард ки ман маркази амнияти вилояти Кӯлоба собиқи Кӯлоба Фархор мебарам, ай Кӯлоб бачакаро меқапам Фархор мерун даиҷа мешканам Валлоҳ қасам акай Муҳаммад Иқбол ҳамаш ариза нависта бас кеса амниятиёи Фархор ҳамаш бас кеса Ятимов зорашон кеса ки намо шуморо замин метум баъди соли ойликотуна баланд мекунам кор кунед ҳама бачаҳои Фархор ба худо ягапанд акай Муҳаммад Иқбол ба худо қасам. Намедонам бачаҳои Фархор шер наранд. Ҳар як шер нари Фархория ба худо бачаи 16 сола занг мезана гап мезана мега чикор кунум устод мегум ҳеч кор накун таҷот ором бошед. Ба худо ҳамаш тайёран акай Муҳаммад. 20 кас телефона мемонанд чикор кунем модан Фархор мегум ягон кор накунӣ ором боше бирӣ отоқ очотуна ёрдам кунӣ мега мо отоқ очомуна ёрдам мекунем мо намефорамонам СС ятими фи лаънат карда Аллоҳ ва ҳамтариш меган СС ятими фи лаънат карда Аллоҳ мегум бачако сабр кунӣ ором боше ягон кор накунӣ шумо мо ягон ҷиноят намекунем мо кормон фақат ба гуфтан ай мега гуфтан қатъӣ намешава ино мегум мешава мо ба гуфтан мекунем мо ягон гурӯҳ ташкил намекунем мо ягон одами мезадагӣ мекиштагӣ нестем ира худо дар қапи худовандаш меспорем мо ва мо кормуна анҷом метиҳем кори мо ҷиноятҳои ана мақомдорро равон кардан мо чӣ гапай дар чоплусора бугӯ ки чоплусора бугӯ пишти ҷаноба наган худо бизан даҳаншон намедарону паданалатора бугӯ ки худованд ҳидоятшон кунад бародар чикор кунем дига дар Фархор чӣ гапай Фархор иншолло ҳама бас кеса амниятиё ҳамаш ариза навистагиян ва Аллоҳ қасам ҳамаш ариза навистагиян худованд оқибатша ба хайр кунад саломат бошӣ бародар Фархорӣ Аллоҳ ҳифзтон ведами шумо гуфтед ки ариза бинависен корпартое кунем ба худо бачаҳои Фархор ҳамаш ариза навистан фурдоистанд ҳамаш бояд бинависанд биброянд ӯ ҷое нестае ки дар хидмати Раҳмонов будан ниҳоят ва ояндаи хеле бад дорад ҳар як одам бояд бифаҳма ҳар як мақомдор бояд бифаҳма ино ба худо мегрезанд мераванд естественно нигоҳ мекунӣ боро бунчаша ҷамъ мекунад миллионош омода мегреза мерава Раҳмонов ҳамута домодои Раҳмонов ҳамута духтарош ҳамута шумо мемонед зорашон кесан ки заминтон метем ойликотуна баланд мекунем зорашон кесан ози ба худо қасам бале дурустай саломат бошӣ бародар Фархор саломи ман ба ҳама мардуми Фархор иншоалло акай Муҳаммад Иқбол 24 соат связь даем иншоалло 24 соат связь даем хатиш саломат бошӣ ва лайкотуна гузоред дар подписатсия кардан тоҳӣ накунед то иншоалло ба ҳамун маррае ки ният кардаи мо гузоштаем иншоалло агар пештар расем фабиҳа ва неъма агар зиёдтар шуд он ҳам алҳамдулиллоҳ сумма алҳамдулиллоҳ вале иншоалло ки кӯтоҳӣ накунед дар подписатсия кардан дар гузоштани лайкотон то сабаби бештар бедории миллат шавад ҳар рӯза хабарҳо ва он чизе ки аз Тоҷикистон мерасад ин далолат аз пешравии мо ва шумост